ба ман як шабона рӯз вақт де то ба гоҳ субҳ онро кашола кунон ба поин мебарем ва ман ҷуди карамхӯрак мешавам. ҷуди не, балки труди. маъни ин калима какос мешавад. дар торикии анбӯҳи туннели намнок онҳо ба мошин нишастанд, бехабар аз он ки зиндагии онҳо ба зудӣ таъхир меёбад. барои бо хазандаҳо шинос шуданашон, барои он ки онҳо дугонаи нав доранд, ин боби глидатёр мебошад. 2 нафар хоҳиш доштанд, вале 3 нафар парвоз карданд. бо шарофати боби хонум хазандаҳоро меёбем. ҳавои аҷоиб. хош, вақте ҳеҷ кас сири махфии дар китоби ёддоштҳо бударо намедонад, пас вай ба морфредер чӣ лозим будааст? салом ҷуди. ин дӯсти ман, калтакалос хесус. калтакалосҳо барои чӣ дар ин ҷо пинҳон мешаванд? хуб, вақте ки шаҳри ҳайвонотро таъсис доданд, ин минтақа дар ҳолати ногувор қарор гирифт. инҷо танҳо ҷамъияти хушок аст. барои ҳамин он ба хазандагон маъқул аст. чӣ хеле ки мехоҳӣ зиндагӣ кун. иловатан инҷо ягона минтақаест ки метавонӣ фақат курта пӯшиву умуман бешалвор гардӣ. кайҳо боз орзуи саёҳат карданро доштам. 5 хол. вай ба мо лозим аст. раст, мисли чатр барои дилфил. бехафагӣ? барои он ки лонаи хесусро ёбем, бояд аз касе пурсем. ман худам ҳамаашро ташкил мекунам. мардуми обӣ ба хушкигардо беътиноӣ дорад. ман аз синни 12 солагӣ дар пӯши дарвозаҳо давр мезанам. ман садоқати бевосита ба туленҳои дар цирк. шери баҳрӣ ӯ инҷоӣ нест. ба фикрам мусови шудем. тангаҳо ба нафаскашӣ хатар дорад. ман медонам дар куҷо иваз кардам. гуфта шудааст ку кордор биё нашав. ба боби халал намерасонем. ташаккур ҷуди. асосан бо ин олуфтаҳои баҳрӣ суҳбати фардӣ лозим нест. бо онҳо кушоду равшан ва бо эҳтиром сухан гуфтан лозим. эй боб, Hey Bob. Hey Bob. Hey Bob. Hey Bob. Hey Bob. Hey. Hey Bob. Hey. Bob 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 Bob. Bob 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 Bob. Hey Bob. Hey Bob. Hey Bob Bob. Hey Bob. Bobby Bob. Hey Bob. Hey Bob. Hey ho. Hey Bob Bob. Hey Bob. хесусро дидӣ? Yup. ба ман кифоя. аз ин шаҳр меравем. ташаккур барои ин. солгарди кӯчакамон муборак. шумо солгарди кӯчак доред? This is the night. It's a beautiful night, and we call it خواهرمان‌ها رو از کجا میابیم؟ تشکر تیولن. نه ببخش مرا. камтараки дигармон. бо охир расидани ин долони торику даҳшатнок ҷавоби ҳамаи саволҳои муҳим пайдо мешаванд. дар воқеъ ҳолате ки шурин ҷой вуҷуд дорад ки дар соҳили кушод нишаста роҳат мекунад. мо ҳаққи нишаста нафаси озод кашиданро надорем то оне ки мори бегуноҳ ба кӯмак эҳтиёҷ дорад. дӯсти дучарха саворат ба ӯ кӯмак мекунад. охир ту ким чӣ хел аҷоиб ҳастӣ? ба сарат боз чӣ фикр омад? аввал ин ки ту маро ба ин кор кашола карда овардӣ. дуюм ин ки Чӣ? ту бояд дониста бошӣ ки ман тоқати дидани хазандаҳоро надорам. не маро бубахш. нороҳатии ман ба ту хандаовар менамояд. ту ҳақ ҳастӣ, мо шарикем. вақте ки ман нороҳат мешавам ту бо тамоми ҳастият ғами маро мехӯрӣ.